ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. Чӣ хеле шумо огаҳ ҳастед, мо ҳамеша шуморо аз баъзе схемаи нави дуздон, аз баъзе корҳои мошеннико, аз баъзе подставаҳои нав шуморо аввалин шуда огаҳ месозем. дӯстони азиз, имрӯз дар бораи як подставаи нав гуфта мегузарам, ки чунин кор бисёр як схемаи хатарнок аст. тариқи духтарони ноболиғ подстава мекунанд. Ман ҳамаашро ба шумо як мефаҳмонам. асосан ин кор дар чунин стоянкаҳо сурат мегирад, яъне дар пеши мағозаҳои калон, дар баъзе ҳамин ҷойҳо, ки дар ин дом аллакай якчанд нафар бачаҳо дарафтуданд, баъзеҳо пулҳои калони худро аз даст доданд. видеои имрӯзаи мо бисёр як видеои зарурӣ мешавад. аз инро дар як ҷои роҳат нишинед, видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед, дар фейсбук, инстаграм, ватсап, намедонам имо поделиться кунед ва моро то охир ҳамроҳӣ кунед. дӯстон, якчанд намуди моделҳои навро қабул кардем, аз ҷумлаи Samsung A32, A52, A72, Redmi Note 10, Note 10 Pro, Realme ва боз якчанд моделҳои дигар. хулоса қариб ки ҳама намуди смартфонҳо ҳаст. инчунин якчанд намуди телефонҳои кнопочни овардем, ки зарядашон беҳад зиёд мебарад. функсияи powerbank дорад, ки ҳатто смартфони худро метавонед бо ин телефон заряд диҳед ва боз якчанд плюсҳои дигар. даставкаи телефонҳо ҳаст. касоне ки телефон хариданиянд, марҳамат ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. медонед дӯстон азиз, тарзи кории ин схема чунин аст. яъне як рӯзи муқаррарӣ шумо меоед аз мағоза продукта мегиред, намедонам мебуроед. ин асосан ба одамоне ки мошин доранд зиёдтар вомехӯрад. мебуранд, вақте ки пеши мошинатон меоед, мебинед ки як духтари ноболиғ тахминан 10-12 сола гирья карда меояд. яъне мегӯяд ки ман телефонамро гум кардам, падару модарам нест. шумо мегӯед мисол телефонтиам занг зан, мегӯяд ки не, ман рақами онҳоро намедонам. бисёртар мардуми мо ки яъне тарбияи хуб дорем, ҳамеша мехоҳем ки ба як кас ёрдами худ расад, яъне ба як кас кӯмак кунем. аксарият хай на танҳо мардумо, дигар мардум ва дигар миллатҳо бошанд ҳам ҳамин корро албатта мекунанд. асосан шояд 90% мардон худашон мегӯянд ки ман ба куҷо барам, яъне адресаро гӯ хай ман мебарам, мепартоям. баъдан он духтар мегӯяд ки майлаш бо то хонаам бар. вақте ки шумо духтарро дар мошин мешинонед ва мехоҳед ки ба адресаш баред, ҳамин тавр схема оғоз мешавад. вай духтарро, вай духтари ноболиғро онҳо якчанд курсҳои актёрӣ гузарондагӣ ҳастанд. инҳо як как спектакл тайёр мекунанд. аллакай духтар медонад ки ба шумо чӣ гӯяд, гирья карда чӣ кор кунад, ҳамаашро духтар медонад. вақте ки шумо ба мошинатон шинондеду аз стоянка буромаданӣ шудед, дар ҷои каме хилваттар як мошин дигар меояд. 3 ё 4 нафар аз мошин меборанд ва мегӯянд ки мо дидем ки ту чӣ хер ин кӯдакро кашода карда ба мошин савор кардӣ. ва ин гапро ҳамон кӯдак ҳам яъне қабул мекунад ва мегӯяд ки бале, дар ҳақиқат маро ҳамин хер ба мошинаш кашода кард. акнун худатон фикр кунед, вақте ки агар полисия занг занад, ки ба гапи шумо бовар мекунад. албатта ки ҳама ин шоҳидон боз он духтарро ҳама онро бовар мекунад ва аҳволи шумо чӣ мешавад, шумо дар кадом ҳолат мемонед. ва ҳамин тавр ба шумо мегӯянд ки хай хоҳ агар намехоҳед пул метӣ ё ин ки шояд ягон полис занг мезананд. ва схемаи дуюмашон бошад, шумо гирифта духтарро мебаред, то адреси гуфтагиаш мебаред, дар он ҷо падару модар ва пулисҳо истодаанд. шояд баъзе пулисҳо аз ин огаҳ набошанд, аз ин схема. шояд баъзеашон огаҳ бошанд. ин якчанд вариантҳояш ҳаст. шумо меравед, шуморо дар он ҷо медонанд, духтара гирья мекунад ки маро ҳамхел кашода кард, ба мошинаш даровард ва ҳамин гуноҳро ба сари шумо бор мекунанд. худатон медонед ин чӣ хел як гуноҳи вазнин аст. ва ҳамин тавр шуморо мегиранд, шояд баъзеро ҳатто ба отделение мебаранд. ва агар ки онҳо донанд, сразу ба шумо мегӯянд ки хай мо медонем ки ту ба ҳамин пайваст нестӣ, лекин мо мисол ин заявлени инҳоро отказ карда наметавонем, бояд ягон хехай гапзанон кунем. шумо маҷбур мешавед ки як пули беҳад калонро диҳед ва ба онҳо ба ин пули кам ба 20-30 ҳазор ҳеҷ вақт розӣ намешаванд. хулоса ҳамин тавр подстава карда як пули калони шуморо мегиранд.
акнун ман намегӯям ки шумо ба ягон кас кӯмак накунед. Чунин ҳолатҳо шояд дар ҳақиқат ҳам бошад. Дар ин ҳолатҳо беҳтараш гиред ба пулис занг занед. Ба 112 занг мезанед, мегӯед ки ҳозир ман занг мезанам, пулисҳо меоянд. Ба пулисҳо месупоред, тамом он тарафашро худи полис ҳал мекунад. Масалан, падру модари кӯдакро меёвад, бурда медиҳад. аз ҳаминро дӯстон азиз, ҳамеша ҳушёр ва бодиққат бошед. хуб, ин буд видеои навбатӣ. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. То видеоҳои оянда, хайр. дӯстони азиз, мо имрӯз дар ширкати даво қарор дорем. дар ин ҷо бисёр доруҳои гиёҳӣ дида мешавад, аз ҷумлаи эпимедиум барои бақувватии мардонагӣ, самиюванд барои фарбеҳшавӣ, бомбакс барои варзишгарон, ин ҳам барои фарбеҳшавӣ, ин доруи сабз бошад барои харобшавӣ, чорлитимин яъне равғани сиёҳдона будааст ва боз якчанд доруҳои дигар дар ин ҷо барои решу мӯи сар. хулоса қариб ки ҳама доруҳои гиёҳиро дар ин ҷо метавонед пайдо кунед. дастаф ки инҳо ҳам дар Москва ва ба ҳама территорияи Федератсияи Россия аст. касоне ки харидинед, марҳамат ба ин рақамҳо муроҷиат кунед.